мисол касе ки ҳамун симкарташ мехоҳад хомӯш нашавад, сафар кардан, кор карданатона аниқ ва дақиқ кардан. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. хеле ки аз номи видео дидин, яъне ки аз 1 сентябр чӣ қонун мебарояд дар Русия ва чира бисёртар проверка мекунанд, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунед. хеле ки медонед, Россия 20 000 патенти муҳоҷироро аннулировать кард ва касе ки мехоҳад бидона патентиш аннулировать шида ё ки нашида, номри WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи патентҳо мекунад. ҳоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. шурӯъ карда аз санаи 1 сентябр дар Федератсияи Русия рейдҳо таҳти амал қарор мегиранд дар мавзӯи шиносномаҳо ва симкортҳои мобилӣ. хеле ки мо видео карда будем, тақрибан ягон 1 моҳ ё ки 2 моҳ пеш буд, гуфта будем дар бораи симкартаҳои муҳоҷирон. Симкартаҳоро хомӯш мекунанд. яъне ки симкартаҳоро ба чӣ сабаб хомӯш мекунанд? Аз хотире ки бисёри нафарҳо вақти сафар кардан бе паспорт симкарта дастрас мекунанд ва ҳамроҳ истифода мекунанд. барои бехатарӣ ва барои дарёфт намудани ана ҳамон шаҳрванд, ана ҳамон шахсият, Федератсияи Русия қонуне мисол таҳия кард ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ бояд ки шиносномаи худша гирифта ба ширкати мобилӣ рафта муроҷиат кунад ва симкарташа аз сари нав ба қайд бигирад. дар ҳолати нарафта муроҷиат накардан симкартаи шумо хомӯш карда мешавад. ана ҳамин чиза аз 1 сентябр бо строгитар таҳти амал қарор метиҳанд. ба ҳамин хотир и ба фоидаи хитон мебошад. мисол касе ки ҳамун симкарташ мехоҳад хомӯш нашавад ё ки гирифта нафурӯшанаш дар ягон каси дигар, шумо метавонед бирен ба ширкате ки ҳамун симкартаи хитон вобаста аз ҳамун ширкате паспортона мегирен, мерен ва пешниҳод мекунед, просто аз сари нав ба қайдиш мегиранд, ба номи худтон мекунанд, яъне ба паспорт ба ному фамилиятон мекунанд. тамом, ин ҳамин қадар аст. ягон мушкилӣ нест дар ҳолате ки шумо ҳамин кора агар анҷом бидиҳед. мақсади ин кор аз 1 сентябр таҳти амал қарор мегирад ва ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. мо хостем барои шумо ҳамира хотиррасон кунем ва бирасонем. комментарияҳоро мехонем, камтар ба саволотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. амирҷон нависонда. Сорбон Сафаров. мо мехоҳем дар эфир ҷавобмона бигирем. мутаассифона мо эфир намекунем дар каналмон, ба хотире ки ҳамин қадаре вақт меёбем ки ягон видео мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. тамом. Сомон нависонда. ака ҳамин госуслуг барои карта ё симкартакунӣ, госуслуг барои лични кабинет кушодан, барои мақсади шуморо дар Русия сафар кардан, кор кардантона аниқ ва дақиқ кардан аз ҷониби Федератсияи Русия мебошад. як нафари дигар нависондай. салому алайкум ака. метавонам биём 1 сентябр. мақсад аблава сар мешавад, намешавад? як маълумот медонем. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз рӯзи 1 октябр сар мешавад. дар сентябр нест бародар. бурҳон нависондай. салом акаи Сорбон. мегуфтӣ ки дар Россия меган VPN аз байн мебаранд. ҳамин гап то куҷо асос дорад? дар бораи аз байн рафтани VPN худо хоҳад мо видео мекунем, информатсияи аниқ надорем ҳозира шуда. баъд ба маълумоти шумо мерасонем. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорбон. ҳозир дар аэропортҳо агар ки паспортро алиш карда бошӣ, ягон проблемат мекунанд ё ки не? паспортона алиш карда бошен, копия ё ки сурати паспорти пештаратона бигирен ва дар аэропорт ки пирсидан чӣ ба алиш кардагиен, сабаби иваз карданатона фаҳмонда битонен, ягон проблема намешавад. проблема дар ҳамон ҳолате мешавад ки номи насаб запрет дошта бошад ва шумо паспортона иваз кунен ба раҳи ғайриқонунӣ бидорен, ана ин мешавад проблема. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорбон. меган границаи Қазоқистон маҳкам мешавад. рост бошад ё ки не? мо дина дар ҳамин бора видео кардем ва гап задем ки хеле гап нестай, просто гап рафтестай ки мумкин границаи Маштаква барои азнавсозӣ, барои таъмир карданаш мумкин ягон муддат маҳкам шавад ва дигар границаҳош не. ҳозир ҳамин чизам аниқ нестай бо. шоев нависондай. салом акаи Сорбон. ман як фарзандам. чӣ кунам ки маро ба хизмат даъват накунанд? яка писар бояд ки хитона дар қайди военкомати ҷои зисти хитон бимонед. дар ҳолати мондан баъд дигар ба номи шумо повистка равон намекунанд.
یک نفر دیگر نویسنده: سلام اکای سوربون، من رجیستراسیا کردم. رجیستراسیا مرا در بازار نموندیان. مرا قپن چیکار میکنن؟ اگر شما را دستگیر کنن میتونن برای در بازار دانی نبودن رجیستراسیا ویدورینیاتون کنن. با همین خاطر با طریق پاسردنیکون نکنین. مثال میتونه خودتون رفته خودسرانه با صاحب خانه یا که با گوسوسلوک رجیستراسیا کنین برادرها. این برای دلپوری خودتونه. علی نویسنده: سلام اکای سوربون، میگفتن که اگر 27 ساله باشی ای خدمت آزاد میشه یا اینکه نه؟ بله، نفرهایی که 27 ساله میشن الکی از دعوت به خدمت حربی آزاد شده. این مقصد 27 ساله به خدمت دعوت نمیشود. برنامه امروز را جمع‌بست میکنیم. سوال داشته باشین بنویسونین. زنده و سربلند باشین. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.